салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. Бародаро, пеш аз наворо тамошо кардан як та лайк бизанед ва дар канал обуна шавед. Ини рақамҳои рӯи экрана мебинед бародаро. Ин ватсапи моай, метавонед занг бизанед, суҳбат мекунем барои каналҳои ютуб. Ба каналҳои мо ай 500 подписчик сар мешава то 100 000 подписчикара ва нархошам бо суҳбати телефонӣ гап мезанем ки кадомаш чанд суместа. Шумо метавонед занг бизанед ё ки бинависед, голос монед, мо ҳатман шумода ҷавоб медиҳем. Кадомеда агар ҳам хеле каналҳо дар кор боша, бинависед, занг бизанед ва суҳбат мекунем, бигирем пешавӣ кунед аз сомона ютуб. Барои оформид кардани канал ягон хел шӯҳба накунед бародаро. Канала хумон оформид мекунем духетабни за 6 қати, яъне ки бепарво бош, канала оформид мекунем, дар телефонот метем, фақат мегирӣ пешавӣ мекунем. Ин корҳо ҳамаш ба воситаи ҳамин телефонӣ мешава. Занг мезанӣ, мо ба телефон мегӯем куҷои телефон будро ва канала сохранид. Агар ки шахсоне ки тамоман намефаҳмед, шумо метавонед ки видеовизу қати занг бизанед, камераро тарафи телефоне ки қабул мекунед канала нишон метиҳед ва мо аз ин ҷо шумода мегӯем ки кадом сифра бижиқен ва куҷоаш бидроед сохранид шава канал дар телефонот ва соҳибаш фақат худат шавед. Охирон дар фақат мо мегӯем паролтон алиш мекунед ба ҳамин канал ай шумо ва бе иҷозати шумо канала касе гирифта наметавонад. боқи худованд ҳамотон нигаҳбон боша. Лайк мезанем, дар канал обуна мешавем.